мавзуна сангинова роҳбари маркази таъмири техникаҳои автомобил мебошад. ӯ 7 нафар корманд дорад. мавзуна аз хурди шавқи чиломгар шуданро дошт, аммо зиндагӣ барояш дигар пайроҳаро тайёр карда буд. мушкилиҳои ҳаёт мавзунаро қавитар кард. новобаста аз омаду наомадиҳо дар зиндагӣ як пешниҳод аз ҷониби ҳукумат ҷараёни зиндагиашро тағйир дод. мавзуна сангинова ба литсеи касби политехникаи шаҳри хуҷанд дохил мешавад. гурӯҳе ки ӯ таҳсил мекард 29 нафар писар ва 1 нафар духтар, яъне худи ӯ таҳсил менамуд. мавзуна пеш аз ба орзуҳояш расидан имтиҳони ҷиддии ҳаётро гузашт. то ин сола марди кори буд, дигар соҳаи коро буд, мислан чоҳковиме, обрезковиме, ҳамин соҳао кор мекардам. мавзуна сангинова соли 2021 соҳиби гранти президентӣ ба маблағи 40 000 сомонӣ гардид ва ин маблағро барои ташкили маркази таъмири техникаҳои автомобилӣ масраф кард. мавзуна мегӯяд ки касбу кор ҷинс надорад. зан ва мард ин фарқияте надорад ки зан гуфта зана дигар касбе мард гуфта мард. ин шавқ бошад, шавқаш ду рафта наметавонад. худо бушкур ман оиладор будам, 2 фарзанд доштам, неки мана хондам, успеҳ кардам, мана имсол тамомам кардам, мана соҳиби касби худамам шудам. абдурашид раупов сокини шаҳри хуҷанд буда 3 моҳи охир аз хизматрасони маркази таъмири техникаҳои автомобилии мавзуна сангинова истифода мебарад. ин мизоҷ мегӯяд ки корҳои таъмирии ин зан аз дигар устуҳо ба куллӣ фарқ мекунад. абдурашидро интихоби касби ғайрианъанавӣ аз ҷониби занон зарраи ҳам нигарон намекунад. роҳи дур ба мерафтагӣ нишон додан дар кор, ҳаман ба дӯстонам тавсия додан, ҳаминоя байкаде ҳам ба назди ҳамино гиром мебиём. директори лисеи касби политехникаи шаҳри хуҷанд шаҳобиддин мирзо аҳмадов ҳанӯз аз давраи касбомӯзии маҳорати хосаи шогирдаш мавзуна сангиноваро эҳсос карда буд ва мегӯяд ки маҳз чолокии зиракӣ ва ғайрати шогирдаш ӯро ба мақсад мерасонад. роҳбари литсей баён дошт ки мавзуна сангинова тибқи тавсияи раёсати корбозанон ва оилаи вилояти соғд ба касбомӯзӣ ҷалб гардид. дар ҷумҳурии тоҷикистон сиёсати баробарии гендерӣ аст. имрӯз дар касб фарқият нест. барои ҳамин касби мардона, касби занона ҷудо кардан имрӯз акам баъзи касбҳое ки зараровару аз рӯи қарори ҳукумати ҷумҳурии агар муайян шудагӣ набошад, дигар касбҳо баъд мавзуна мегӯям ки аз ҳамин писарбачаҳое ки таҳсил мекард ягон камбудие надошт. бартарӣ мумкин дошт, лекин камбудие надошт. биҳоҷа раҳимова собиқадори меҳнат аст. идеали мавзуна дар зиндагӣ маҳз ҳамин зани қавииродаву кордон аст. зеро биҳоҷа раҳимова низ ба мисли қаҳрамони гузориши мо ба касби ғайрианъанавӣ ба гуфти одамон касби мардона шавқу завқ дошт. ӯ соли 1958 ба донишкадаи политехникии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд дохил шуд. ин зани бо таҷрибаву баромад байни 22 нафар ҷавонон дар риштаи муҳандисӣ таҳсилро идома додааст. ходими давлатию сиёсӣ биҳоҷа раҳимова зимни суҳбат иброз дошт ки бояд ҳар як зан дар зиндагӣ сиёсати худро дошта бошад, зеро обрӯи зан дар дасти худи ӯст. вай таъкид кард ки рафтори духтар дар ҷомеа аз тарбияи хонавода вобастагӣ дорад. биҳоҷа раҳимова то ба имрӯз масъулияти роҳбариро ба дӯш дошт. ӯ ҷонишини вазири соҳаи саноат, мушовири раиси вилоят, директори корхонаи садаф, раиси кумитаи корбозанон ва оилаи вилоят буд ва дар дигар вазифаҳои баланди роҳбарӣ низ кору фаъолият намудааст. ва албатта баъд аз хондани мактаб ман кабинети қонуни бофӣ ва корбарафтагӣ ман 3 моҳ аввал стажёр када мондану баъд аз бай роҳбари электролаборатория када мондан барои ҳамун намнокии респонои гилема риоя кардан ба автоматизатсия кардан дар кор буд. ҳамина ҷорӣ касодагинда албатта ман шим мепӯштам, ман халат мепӯштам ва мардҳо буданд ки гап мепатофтанд. осон набуд унҷанда ки ҳамин кори мардҳое гӯё ки карда ин кори вазифаи мардона мегӯянд як инженер шумо зан электрик шудӣ будид дия. аммо мегуфтам ки ачува ман бояд нашавам буд. ҳамсари ин зани сиёсатмадор дар мақомоти давлатӣ кор мекарду ҳамеша завҷаашро дастгирӣ менамуд. ин зани хоксору сарбаланд ба ҳамаи ин муваффақиятҳо аз як чиз нороҳат аст ва намехоҳад ки дигар занҳои роҳбар ин хатоги ӯро такрор кунанд. ман худам як чизаш ба сиёсат ҳам доду ҳам надод. чунки вазифаҳои баланде ки ман кор мекардам шароит муҳайё шуд ки фақат 2 таваллуд кардам халос. лекин метавонистам ман зиёдтар таваллуд кунам, афсӯс мехӯрам. барои ҳамин ман имрӯз барои он духтароне ки лидеру мегӯянд мана оиладор мешаванд пушта напартоянд. пеш аз ҳама фарзанддор шудан дар кор. имрӯз ба монанди мавзуна садҳо нафар бонувон касбу кори ғайрианъанавиро интихоб мекунанд. пай кори пешгирифтаи худ зиндагии худро пеш мебаранд.
طی چند سال اخیر شعبه کارگزاران و اویله شهر خوجند مکتب زن سرور را راه اندازی نموده است. ختم کرده های این مکتب در رشته های گوناگون خوجکی خلق کشور فعالانه کار میکنند. تو امروز زیاده از 160 نفر زنان با عنوان کورسی مذکور را ختم نمودند و همچون زنان راهبری کننده و ذخیره کادرهای مقامات گرفته شدند و علاقه اکثریت آنها در همچون زن راهبر فعالیت نموده ایستادند. طبق معلومات عمومی در شهر خوجند 90,000 زنها زندگی میکنند. از این شمار 1216 نفرشان در وظیفه‌های راهبری کننده کار و فعالیت دارند. این نشان داد نظر به 5 سال اخیر 329 نفر زیاد میباشد. قهرمان گزارش ما موضوع سنگین باشد میخواهد در آینده کارگاه خود را وسیع نموده در شهر و نواحی‌های بوستان و باباجان غفارov فیلیال باز نماید. مقصد وی خدمت رسانی بلند و با صفت برای میزبان و جلب دختران به کسب و کار غیر عنعنوی است.